лаҳзаи пеш як наворе тамошо кардам. ин навор дар мағзу устухони ман таъсир кард. нав ду маротиба пурсиде ҷавоб додам ку Samsung A71 ин қадар мепурсе немоне чинем дар ҳамин ҳавои тоза. ва ин бародар ки як умр сол фарзанд тарбия кардааст, фарзанд ба воя расондааст. хуб дар синни пиронсолӣ ва ҳатто дилёва намешавад ки ба фарзанди худ як сухани сахт гӯяд, то ки фарзандаш наранҷад. бисёр таъсир кард ба ман. хеле навори хобхӯрдам бошад, як ҷаҳон мазмун дорад. писарам, вақте ки ту хурд будӣ то боғи ҳайвонот бурдам. нақс кардед, фарзанди худатонро бурдед ку, ягон фарзанди бегона не ку. бале ба боғи ҳайвонот бурдам. як ҳайвона нишон дода пурсидӣ. 18 маротиба пурсидӣ ки ин кадом ҳайвон аст. ман гуфтам ки ин зарофа. барои ҳамин риштаи суханро дароз кардани нестам ва хоҳиш карданием ки аз ҳамаи фарзандо, аз ҳамаи он фарзандое ки он ҷавонмардҳое ки падару модари худро дар ҳаёт дар меёбанду ба онҳо дағалрафторӣ мекунанд, ба қадру қимати падару модарон намерасанд. хуб ин навори як дарси зиндагӣ аст. барои ҳамин агар муносибати падару писар дар лаҳзаҳои охири навор нишон медиҳем ки алҳамдулиллоҳ бо ҳамдигар ба муваффақа мерасану ҳамдигарро ба оғӯш мегирану ва писар изҳори пушаймонӣ мекунаду падар аз ин фарзанд боз чӣ қадар рӯҳш болида мегардад. бениҳоят навори дарди ҷомеаи худмона нишон медиҳад. фарзанди накӯ давоми номи падар аст. хуб албатта ҳар як падару модар, ҳар як пирони кору пирони солхӯрдаву пирони пастиву баландиҳои зиндагиро дидагӣ дили ваё ба ин навор месӯзаву ин наворро беҳтарин чиз, беҳтарин сармоя барои насли наврас ба мерос мемонад. салом дӯстон, лаҳзаи пеш як наворе тамошо кардам. ниҳоят навори пурмазмун, наворе ки тамоми ҳаёти зиндагии падару писарро дар бар мегирад. ин навор дар мағзу устухони ман таъсир кард ва ин бародар ки як умр сол фарзанд тарбия кардааст, фарзанд ба воя расондааст. хуб дар синни пиронсолӣ ва ҳатто дилёва намешавад ки ба фарзанди худ як сухани сахт гӯяд, то ки фарзандаш наранҷад. бисёр таъсир кард ба ман. хеле навори хобхӯрдам бошад, як ҷаҳон мазмун дорад. барои ҳамин риштаи суханро дароз кардани нестам ва хоҳиш карданием ки аз ҳамаи фарзандо, аз ҳамаи он фарзандое ки он ҷавонмардҳое ки падару модари худро дар ҳаёт дар меёбанду ба онҳо дағалрафторӣ мекунанд,
ба қадру қимати падару модарон намерасанд. хоб ин навори як дарси зиндагӣ аст. барои ҳамин агар муносибати падару писар дар лаҳзаҳои охири навор нишон медиҳем ки алҳамдулиллоҳ бо ҳамдигар ба муваффақа мерасану ҳамдигарро бо оғӯш мегирану ва писар изҳори пушаймонӣ мекунаду падар аз ин фарзанд боз чӣ қадар рӯҳш болида мегардад, бениҳоят навори дарди ҷомеаи худмона нишон медиҳад. хуб албатта ҳар як падару модар, ҳар як пирони кору пирони солхӯрдаву пирони пастиву баландиҳои зиндагиро дидагӣ дили ваё ба ин навор месӯзаву ин наворро беҳтарин чиз, беҳтарин сармоя барои насли наврас ба мерос мемонад. барои ҳамин ҷавонои муҳтарам, дам ғанимат аст, падару модар ғанимат аст, падару модар дури ноёфтанд, падару модар ганҷи бебаҳоанд. бояд падару модарро қадрша будонем, қадрдонӣ кунем, бояд шукрона кунем ки падару модар болои сари мо ҳастанд ва дуо мекунанд. ҳатто ман як мисол мебиёрам ки вақте ки як падарро медидем, вақте ки як бародари аз худ калонсолро медидем, вақте як модарро медидем дар роҳ рафтаистанд, ҳатто мо изо мекашидем, дило намешидем ки мо айвай пеш гузарем. чӣ қадре ки вай роҳ мерафт, пайи ҳамон қати мо аз ақиби вай роҳ мерафтем. ҳозир чӣ? ҷавонӣ зудгузарай, ҷавонӣ миҷа заданда мегузарад, дарак намеоӣ кай пир шидай. барои ҳамин ҷавонои муҳтарам ба қадру қимати падару модарон бирасем. ҳозир наворро ма ба сами шумо мерасонам. худтон тақозо кунен, худтон баҳо битен ва ман ҳамчун бобо ба ин ду одаме ки яке дар роли падар, дигаре дар роли писара аҳсан ба иҳо мегӯму ва ба инҳо бурдбориҳо орзумандам. ролика тамошо кунед. پسرم لبای پدرجان. این نمودی کدام تلفن است؟ تلفنی من؟ این پدرجان سامسونگ A71. بله پدر. پسرم میبخشید همین تلفن نمودی کدام است؟ سامسونگ A71 پدرجان. حاضر پرسیده جواب دادم. فهمیدم. پسرم نگفته که همین تلفنت از کدام نمود است؟ نه 2 مرتبه پرسیده جواب دادم که سامسونگ A71 اینقدر میپرسه نمونه چینیم در همین هوای تازه. پسرم وقتی که تو خرد بودی
که باغ حیوانات بردم. نقص کردید فرزند خودتان رو بردید کو یگون فرزند بیگانه نیکو. بله بله. باغ حیوانات بردم. یک حیوان نشان داده پرسیدی. 18 مراتب پرسیدی که این کدام حیوان است. من گفتم که این زرافه. ما پسرم خان فرزند نکو دوام نام پدر است. پدر خورشید